Эй номи ту беҳтарин сароғоз, бе номи ту кай нома кунам боз. Ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Дирӯз дар як маърака будем. Мавзӯъ устодон атрофи чӣ суҳбат мекарданд? Ҷудо шудани, ҷудошавии оилаҳо дар Тоҷикистон бениҳоят зиёд аст. Онҳо гап мезаданд, мо ба монанди девори намкаш ба худ мегирифтем ҳар чӣ зарур буд. Яке аз мавзӯи асосӣ ин буд, ки беиҷозати фарзандҳо фарзандҳоро чӣ нарина аст, чӣ модина аст медиҳанд. Ё хусусан духтарҳо мегӯянд, э худо бахташо медиҳад. Ҳар касе ки бой дидан, хонаву дари баланд дорад ё ба давлат асту обрӯманд аст, духтарҳоро ба зӯрӣ медиҳанд. Духтар намехоҳад. Чӣ аз ҷиҳати шариат гап мезананд, чӣ аз ҷиҳати қонуниву дунявиву ҳама тарафа. Ҳатто як чизи аҷибе гуфтанд, ки агар ки барои келин меояд мошинҳои арӯс мегӯем, то ҳамон ҳолат ҳам келин духтар ҳақ дорад бигӯяд, ки агар маъқул набошад, гӯяд ки ман намегирам, ба ман маъқул нест, писанд нест. Ҳатто то ҳамин андозара ҳақ доштааст. Бештар волидайн фикр мекунанд, ки моро шарманда накунию дигар, аммо ҳамин гуна аст. Чизи аҷиб гуфтанд, ки духтар тез ба воя ки расид, ба шавҳар, зуд ба шавҳар бидед. Духтар ки калон шуд, зуд ба шавҳар диҳед. Аммо писар монед каме ақлаш дарояд, монед каме ақлаш дарояд. Акнун ин маънои онро надорад, ки мо ҷавонон, хусусан писарон ҳастанд, ки баъдан мегӯянд, ки ҳозир ба по хезем, соҳиби хона шавем, ин шавем, он шавем. Яъне то шумо ба по мехезед, ба по хезӣ дигар ҷой намехезад. Устодон ҳамин гуна мегуфтанд. Шумо ҳақ доред, ки то 3 бор чӣ домод аст, чӣ арӯс аст бинед, сару сема нашавед. То 3 бор ҳақ доред. Ба ин хотир падару модарон, яъне ки якравӣ накунеду баъдан мегӯяд дар зиндагӣ урфия юҳ ҳаминро мегириву бас. Як ҷавони дигар ҳам омад, бисёр ғамгин буд. Ман гуфтам чӣ шуд? Бисёр хоҳиш кард, ки шуморо бинам. Гуфт, ки маро гаҳворабандон карда. Чӣ мегӯянд? Ҳамин аз гаҳвора ки аст, мегӯяд ҳаминро мегирӣ. Акнун духтар калон шудааст, мегӯяд ман бо дигар духтар дил бастам ва бисёр мехоҳам, ки ӯро бигираму ва иман аст. Аммо маҷбурӣ маро барои он духтар медиҳад. Ӯ духтар бениҳоят безеб аст, мегӯяд таби дили ман нест, ман намехоҳам. Ба ин хотир хоҳиш мекунем, ки як маслиҳати фарзандҳоро бигиред, бипурсед, ки оё мехоҳад ё намехоҳад. Ҳамин худи шумо дар ҷавон буданатон чӣ гуна будед? Мехостед ё намехостед? Ҳар кас орзуву ҳавас дорад. Падару модар инженер ҳастанд, шумо боз хубтар медонед аз ҳолати фарзандҳои худ. Аслан ҷудошавӣ оилаҳо мавзӯъҳо хеле зиёд ҳастанд, ҳар баҳонаву сабабҳо ҳаст. Аммо ҷавонон кӯшиш кунед лоақал то имкон ҳаст умуман калимаи талоқро истифода набаред. Ва ё занҳо кӯшиш кунед, ки нагӯед, ки ҷавоби маро деву вай. Як зане назди пирамарде омад, гуфт, ки ман мехоҳам, ки аз шавҳарам ҷудо шавам. Ҳайрон шуд, гуфт ба ту чӣ намерасад? Чанд сол зиндагӣ мекунӣ? Гуфт чанд соле зиндагӣ мекунем, боре шавҳарам ба ман изҳори муҳаббат накардааст, яъне боре нагуфтааст, ки ман туро дӯст медорам. Вақте ки ҳамсояҳоро мебинам, яъне ки дасти ба даст ё подружка мебароянд, бозиву дигар ҳама ҳолатҳо, ман ҳам ҳавасам меояд, мегӯям ман ҳам шавҳар дорам. Пирамард нигоҳ карду гуфт рӯзе аз бозор гузар мекардам, хоҷаеро дидам, ғуломашро мефурӯхт. Ғулом гиря мекард. Ғулом мегуфт эй хоҷа, ту ки манро мефурӯшӣ, боз аз пули ман ё ки дигар 1000 ғуломи дигар меёбӣ, аммо ман ба монанди ту дигар хоҷа намеёбам. Манша дар он аст, ки вақте ки шумо ҷудо мешавед, кӯшиш мекунед ҷудо шудан, яъне ки зиндагӣ сабр кардан, ин аст маънии зиндагӣ. Зуд ки ҷудо шавам гӯед, баъд мебинед, ки ба монанди ҳамон дигар шавҳар карда метавонед ё на, ё ки аз ин боз баҳтараш биёяд чӣ. Хуб медонем, ки зан гирифтану шавҳар кардан чӣ қадар душвор шудааст. Ҳатто пеши ҷавонони мо аллакай аз дигар ҷойҳо, аз Россияву дигар ҷойҳо зан оиладор мешаванд. Оҳиста оҳиста мебинед, ки мавзӯъ хеле нозук аст. Атрофи ҳар яки мо бояд соатҳо ҳатто ҳарф бизанем, аммо нуқта бас аст. Устодон мегуфтанд, занро ба чор мегиранд, яъне киян ба хотири зебогиш гуфтанд, ба хотири давлаташ, ба хотири аз оилаи бузург асту дигар. Аммо тавсия доданд, ки гуфтанд устодон, бо илмашро бигир. Оне ки тарбияи хуб кард, бо илмашро бигир ва зиндагит хуб мешавад. Агар рафту савол шавад, чаро? Вақте ту зеборо мегирӣ, вақте ту духтари зеборо мегирӣ, зани зеборо мегирӣ, одамӣ рафту ягон чизе мешавад, ягон нуқсе пайдо мекунад, ё ки ин нашудагӣ пир мешавад, безеб мешавад, бенур мешавад. Баъд дигар он муҳаббате ки ту баста будӣ, оҳиста оҳиста дур мешавад. Ё ки ба хотири оне мегиранд, ки падараш дар ягон мақомоти баланд аст, як чизе ҳаст, падарашро мегиранд, пагоҳ ба хотири ҳамон мегирад, пагоҳ падарашро аз вазифа мегиранд. Ин чӣ мешавад? Ё ба хотири давлату пулу чизи чора, чун медонем, ки зиндагӣ зуд тағйир меёбад. Баъд ин монеъ мешавад, номаросоӣ пайдо мешавад, ҷанҷолҳо сабаб мешавад, ки ҷудо мешаванд оилаҳо. Ба одобашро бигир, ба тақвояшро бигир. Ба чӣ хотир? Ба он хотире, ки ӯ дар номуси шарафи ту, яъне дар набудани ту номуси шарафи туро ҳифз мекунад. Рафту ту пулдор мешавӣ, бепул мешавӣ, дар ҳар пастиву баландиҳо бо ту мешавад. Оё намедонем, баъдан ба хотири ҳамин баъдан ҳастанд, мегӯянд арӯс доранд, ба хотири арӯсҳошон бозор раванд ё ҳар чӣ ки гиранд, ягон зарра арзон намекунанд, ба хотири фахр, ҳар чанд аст фалон пул мегӯянд ё ҳар чӣ ки аст. Аммо ба хотири оилашон кунанд, чанд қадар савдо мекунанд, арзон намекунӣ ину он. Вақте бемор мешавед, мардҳо, оё намедонед паҳлӯи шумо ки аст, ғамгусори шумо ки аст, шабу рӯз паҳлӯтон рост ки меистад? Ҳамин ҳамсар аст. Бармегардем мавзӯи дигар, ки аз паси телефон мегӯянд, ки барои зан телефон наде. Ин ба монанди дар зиндагӣ як корд аст, ё ки DVD ё чизи дигар. Кордро ба кадом роҳ истифода мебарӣ? Ё сабзиву пиёз пӯст кун, кори рӯзгорро бикун, ё бирав одам бикуш ё чизи дигар бикун. Телефон ҳам ҳамин аст, ба кадом роҳ истифодаш мебарем? Чанд қадар вайроншавии оилаҳо аз паси телефон буд. Як нозукии шуморо мегӯям, занҳо, хафа нашавед, зеро аз таҷриба гап мезанем. Мешавад тасодуф, шавҳаро дар Федератсияи Русия ҳастанд ё ҷои кор, умуман куҷое набошанд, касе хато мефарояд ё чизи дигар, ё ки мешавад, ки ба ягон дугонааш занг, умуман рақами телефонатон ба дигар кас меафтад. Ҳар касе ки занг мезанад, инҳо шӯхӣ ба шӯхӣ, яъне ҳазл мегӯянд, хеле як девонааш мекунам, ҳаст дар зиндагӣ, хеле як шӯхиш мекунам. Да чӣ аст? Шӯхӣ ба шӯхӣ паҳлӯ намегарданд, ки аллакай дар бағалаш ҳастанд, дар канораш ҳастанд. Инро хуб медонед шумо. Ба ин хотир як зарра ки почкатон ғеҷид, дигар меравад, намедонед, ки дигар чӣ шуд. Бовар кунед. Ва ҳастанд боз ноҷавонмардоне, ки дар ҳақиқат агар аз ҷиҳати он гирем, номард ҳастанд, ки занҳои худро латту кӯб мекунанд. Ҳаст дар зиндагӣ занаш хуб аст, тамоми кори рӯзгорро мекунад, мебиёд ба хотири як чизу ночиз занро мезанад. Латту кӯб он гуна мезанад, ки пешашро ба беморхона мебарону дигар ҷой. Нигоҳ кунед, тарбияи занро чӣ гуна мегӯянд. Аввал бо сухан насиҳаташ кун, гӯ ки ҷонам, азизам, эҷод кам намешавад. Гӯ ки ҷонам, азизам, зиндагӣ пастиву баландиҳо дорад, тоқат кун, имрӯз ки надорем, пагоҳ медоро мешавем, ё ину он ки шуд, дар зиндагӣ тоқат кун. Дидӣ ки нашуд, ҷойгаҳи хобатро иваз кун. Як-ду шаб ҳеҷ гап надорад, дар дигар дар меҳмонхона хоб кун. Агар ки ин ҳам нашуд, баъд иҷозат аст задан. Аммо чӣ гуна задан? Задан ҳам меъёр дорад. Заданро чӣ гуна? Чун гуфтем, ки ин маънии онро надорад, ки занро задаву сиёҳу кабуд кардан. Мисвоб мегӯянд, як чӯбаке ки аст ба ҷои зубной щётка мегӯянд, ҳамун щётка. Ҳамин қадар тасаввур кунед, ки ин ручкае ки ман дар даст дорам, ба ҳамин иҷозат аст задан. Ба ана ҳамин иҷозат аст задан мардҳо. Зан бисёр нозук аст, зан ба монанди гул аст, тоқати шамолу сармову бештар чиҳоро надорад. Фаромӯш накунед, зан бисёр нозук аст. Баъдан он қувваву нерӯе ки Худованд бар мардҳо додааст, 100% боз камтар зан дорад. Он корҳое ки мо мекунем, бештари корҳои моро занҳо мекунанд дар хонаву рӯзгор. Чӣ қадар душвор аст. Як мисол меорем. Зан аз организми мо мардҳо гирифта шудааст, яъне ки узви мо ҳаст. Ҳама медонем. Аввал мард буд, ба чӣ хотир баъзан занҳо мегӯянд ки ҳуқуқи зану мард баробар? Яъне гуфтанӣ ҳастем ки шумо занҳо аз мардҳо шудаед. Аввал мард буд, баъд зан. Баъд зан пайдо шуд. Яъне зан як узви мо ҳаст. Чӣ мешавад ки биё як почакатро бурида партоем? Тоқат карда метавонем? Биё як дастатро бурем, як лилакатро бурем, як узви баданатро бурем, тоқат карда наметавонӣ. Зан ҳам ҳамин гуна аст. Ҳамин гуна тасаввураш мекун. Ӯ як узви мо ҳаст. Ӯ як нозук аст. Ӯ тоқати задани мову шуморо надорад, ки бераҳмона баъдан ҳамсарони худро мезанем барои ҳар чизу ночиз. Вақте ки занро як нохубиашро дидӣ, зуд чанд хубиашро ба ёд биёр. Зан дар зиндагӣ бештар канизи хонадон аст. Вақте ки аз кор меоем, хона руфта аст, фарзандҳо ором ҳастанд, хӯрок пухта аст. Ва ин нашудагӣ нафсонии моро паст мекунад. Мо худамонро сабук мекунем ва сабаб мешавад ки ба корҳои ҷиноят намеравем, ба пеши дигарҳо намеравем. Ба хотири як кори нозукиаш мо наметавонем ки ҳазорҳо кори дигарро. Вақте Ҳазрати Умар мегӯем, бадани ҳама ба ларза мегирифт. Ҳама медонистанд, ҳама эҳтиром мекарданд адолати Ҳазрати Умарро. Агар фаромӯш накарда бошам, марде ки мехоҳад ки биёяд шикоят кунад аз ҳамсараш, аммо дарро ворид нашуда мебинад ки ҳамсари зани Ҳазрати Умар болои Ҳазрати Умар додувой дорад, гашта меравад, ногаҳ садои поро мешунавад, баъд давон меояд, мегӯяд ки биё, чӣ гуфтам? Гуфт ки ҳарче ки мехостам ҷавоб гирифтам. Баъд Ҳазрати Умар ҳамин суханҳое ки гуфтем мегӯянд. Вақте ки ту як хислаташро мебинӣ, аммо ин паҳлӯяшро фикр кун ки мепазад, мешӯяд. Ин занҳо вақте ки шавҳар аз кор меояд, агар бо чеҳраи кушод, бо табассум қабулаш кардем, ҳамин ибодат аст. Ба сӯи шавҳар табассум кардан ибодат аст. Беҳтарин зан он зан аст ки вақте ки шавҳараш ӯро бинаду чеҳрааш кушода шавад, дилаш кушода шавад. Ҳар чӣ ки мекунед барои шавҳар бикунед. Агар ки гӯем барои шавҳар бештар оилаҳо ҳеҷ чиз намекунад, аммо агар ки гӯем ки фалон ҷо тӯй меравем ё бозор меравем ё магазин меравем, дар дохили мошин эътибор додаед, як соати дигар менишинед, сигнал метид, занг мезанед, фуро фуро, ҳамин қадар орову торо мекунанд. Ҳамин гуна аст. Баъд суол мекунем ки барои кӣ мекунанд? Ҳамин гуна занҳоро баъд мегуфтанд ки ҷалаб, хафа мешуданд. Охир ҷалаб гапи безеб нест, гарчанде ки дар зиндагӣ инро дигар мана ҷалбкунанда аст. Яъне коре мекунанд, ҷалб мекунанд, чӣ ба воситаи либоспӯшӣ аст, чӣ ба воситаи хушбӯӣ аст. Умуман як коре мекунанд ки дигарҳоро ба худ ҷалб месозанд. Ҷалбкунанда ин ҷалб аст. Ростӣ агар ки айб ковем, муаммоҳоро ковем, хело зиёд аст. Гумон мекунам нуқта бас аст агар шуур аст, варна чу чароғ пеши кур аст. Дӯстон ки медорем, баъдан сахт мегӯем. Ба дил нагиред, агар шояд хатое карда бошем, хайр мешавад, чӣ аз сухан аст, чӣ аз рафтор аст, чӣ чиз дигар. Бахшиши моро қабул бифармоед ва Худо нигаҳбони шумо. То ҷон дар тан доред тоқат кунед. Умуман мо намехоҳем оилаҳо ҷудо бишаванд. Мо мехоҳем ки оилаҳо солим бишаванд. Вақте оила солим шуд, ҷомеа солим мешавад. Ҷомеа ки солим шуд, мебинӣ кишвар, ватан ҳама хуб мешавад. Шуморо дӯст медорам. Худоҳофиз.